салом тамошобинони арҷманд, муҳимтарин хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 20 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Дабири кулли созмони паймони амнияти дастаҷамӣ гуфт, ки кишварҳои узви ин созмон гурӯҳи кориеро барои кӯмак ба таҳкими марзи Тоҷикистону Афғонистон таъсис доданд. Николай Бардюжа пас аз дидору гуфтугӯяш бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, гуфт, марзҳои Тоҷикистон амн ва комилан зери назорат қарор доранд. Вы знаете об инциденте, который произошел 11 января. К большому удовлетворению сегодня, по большому, ситуация нормализована. Охрана границ осуществляется штатными подразделениями. Есть соответствующие распоряжения о неприменении в отношении пограничников двух стран. ин сафари дуюми Николай Бардюжа ба Тоҷикистон дар як моҳи охир аст. Кумитаи дин чопхонаҳои Душанбе ва вилоятҳои Тоҷикистонро барои нашри беиҷозаи китобҳои динӣ танқид кард ва гуфт, ки онҳо салоҳияти чопи адабиёти диниро надоранд. Ин ниҳоди давлатӣ таъкид кардааст, ки аз чоп ва паҳн кардани адабиёти диние, ки мухолиф ба арзишҳои мазҳаби ҳанафиянд, худдорӣ шавад. солҳои охир дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба китобҳои динӣ афзудааст. дар назди вазорати мудофиаи Тоҷикистон мактаби прапорщикҳо таъсис ёфт, ки 104 нафарро бо таълиму омӯзиш фаро гирифтааст. мақомот мегӯянд, ки ҳадаф баланд бардоштани савияи ҷангиву тахассусии низомиён ва ҳавасманд кардани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ мебошад. дарсҳо ҳар рӯз бо теъдоди 6 соат гузаронида мешавад. аз рӯи 9 ихтисос мо инҷо байт кардем, дарсҳоро ба нақша гирифтагем. дар мактаби чормоҳа ҷавононе таҳсил мекунанд, ки 1.5 сол дар сафи артиши миллии Тоҷикистон хизмат карданд. сафари овозхон Далер Назаров ба Вашингтон лағв шуд. қарор буд рӯзи 1 март консерти ин ҳунарманди маъруф дар пойтахти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шаҳри Вашингтон баргузор шавад. тибқи иттилои дарёфтӣ, овозхон раводиди сафарро ба даст наовардааст. сафорати Амрико ҷузъиёти хабарро шарҳ намедиҳад. ҳунарманди тоҷик Султон Нурмуҳаммадов бо намунаҳои корду шамшерҳои дастӣ сохташ дар ҷашнвораи ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Масқати кишвари Уммон баҳои баланд гирифт. хонаводаи Султон Нурмуҳаммадов аз кортсозони авлодист, ки ба ҳисоби худашон аз 500 сол пеш то рӯзҳои мо ин ҳунари қадимиро идома медиҳанд. аз ҳамин намунаҳоам бурда будам. мана боз ҳамчун як кортое ки шаклҳои алоҳида ман сохтагӣ хеле низ боз гашта омадам инҷо, чунки як ҳиссаи ҳаёти ман ба ин кортҳо кӯш шудагӣ. барои дидани навори пурраи видеоӣ ба сайти интернетии радиои Озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.